موسیقی خیلی زیبا و آرامبخش و راحتبخش تماشابینان عزیز، همینطور نه؟ این آهنگ از جانب یگان نفر از هنرمندان موسیقیچیان کسبی از جانب یک نفر جوانی هوسکار اجرا شد و بنابر همین هم دوستان عزتمند سر اول ما برای شما درود میگوییم و امروز از قالب برنامه خاطره ها از روی انعنه برنامه ها یک کمی بیرون برآمدیم و تصمیم گرفتیم که همین جوانی هوسکار رو به برنامه‌مون دعوت بکنیم، زیرا اون نیز از جمله همان نفرانی است که به ترانه‌های اروپایی میل خیلی زیاد دارد و اون آهنگ‌هایی رو که اصلا در قطعه جهان کهن معروف هستند، محبوب هستند، با موسیقی تاجیکی آمیخته میکند، به قول میکس میکند و خیلی زیبا فوراً و گوشنواز پیشنهاد میکند و درست که در اجرای همین آهنگ یک کمی ناجوری ها دیده میشد و من گمان میکنم که این ناجوری ها نظرناگیر هستند و این ناجوری ها را تنها نفران کسبی احساس میکنند و برای ما یک شنونده عادی خیلی راحت بود، خیلی زیبا بود همینطور نه؟ و دوستان عزتمند، یعنی امروز در برنامه ما قرار دارد عبدالله عبادوف و خوش آمدید به برنامه ما. گفتیم که هرچند که یک کمی اشتباه ها، یک کمی ناجوری ها دیده میشد، اما خیلی زیبا، خیلی گوشنواز اجرا شد و بیاید یک کمی درباره خودتان معلومات بدهید و درباره آموزش همین اسباب موسیقی. این اسباب موسیقی چی نام دارد؟ خیلی مانند است به نی تاجیکی. این اسباب موسیقی اسباب کافکازی ها می باشد، ارمنی ها، آذربایجانی ها و گرجی ها این اسباب رو، اسباب نفسی رو خیلی زیاد استفاده می برند. چی نام دارد؟ دودوک. دودوک. نامش دودوک می باشد. و من این اسباب نفسی رو خود آموز کردم با واسطه شبکه های اجتماعی، گویم اینترنت. بله. و این اسباب خیلی کهنسال می باشد. طول 3000 ساله تاریخ دارد. و هنگام اجرایش همین آهنگ احساس می شود همون عرف و عادت های مردم قفقاز، رقص و سرودخوانی و ترانه هایشان، همون فرهنگ پیش نظر آمد و شما گفتید که خودتان آموختید. چگونه خودتان آموختید و طول چند مدت آموختید و چرا محض همین اسباب دودوک؟ این اسباب دودوک از بس که در ما این خیلی بیگانه است. بله. برای ما تاجیکان آسیای میانگی ها خیلی دشوار است، برای ما این چیز خیلی بیگانه است. در کشور روسیه بودم مدت زیاده، در اونجا از متخصصان کم کمی هم باشد از اونها آموختم. از هنرمندان ارمنستان با هم بوده و گفتید که مشکل است، واقعا هم مشکلیش احساس میشد هنگام اجرای همین آهنگ، خیلی زحمت کشیدید و نفس خیلی کلان طلب میکنه. و درباره اون آهنگی که نواختید، آهنگ از کی است؟ آهنگم آهنگی ارمنی ها می باشد. این آهنگ رو کمپوزیتوران ارمنی اجرا کردند، در کنسرت های کلان بسیار مشاهده میشد. این آهنگ رو هم بسیار در منطقه های اروپایی خیلی خوب قبول میکنند. اگر خطا نکنم در فیلم ها نیست؟ در فیلم بله، در جای های غم انگیز اون فیلم این رو در اونجا استفاده میبرند. بله، جای هایی که حساسیت احساساتش باید بلند است در همین جا، بله آشنا است از همین جا. و گفتید که شما خودآموز هستید، خودتان این اسباب را آموختید، اما تا آموختن این اسباب من از دنیای موسیقی بخبر نبودید. الکی از خوردی شما وارد همین دنیا بودید و حتی ژانر شش مقام موسیقی سنتی تاجیک رو از بر کردید و الکی از اون خوردی. میخواهیم درباره این حرف بزنید، اونی که شروع کردید شما از شش مقام، ولی بعد از اجرای بازم یک نوازش خیلی زیبا، باید سر اول یک نوازش اجرا کنید، بعدا فعالیت شما رو، عموما آغاز راه شما رو در همین دنیای خیلی زیبا حرف بزنیم. چگونه نوازش پیشنهاد میکنید؟ نوازش نام دارد خچگاه. بازم از ارمنی ها می باشد، در بین قفقاز خیلی مشهور است. آنها همه این آهنگ رو اجرا میکنند در هر محفل ها. مرحمت، بیاید ما هم میشنویم.
тамошобинони азиз, бовар дорам ки зери навои ҳамин оҳанги хеле зебо шумо ғарқи хаёлҳо ва орзуҳои зебои хеш шудед ва шуморо бори дигар ба ин ҷо даъват мекунем, ба ин тарафи экран, ба тамошои барномаи хотираҳо. Зеро мо имрӯз дар барномаамон як нафар меҳмон, як ҷавони ҳаваскор дорем, номаш Абдулло Ибодов, ки баҳри шумо то кунун ду оҳанги зебои лирикиро бигӯям аз кишварҳои Қавқоз пешниҳод карданд ва гуфтем ки шумо пештар аз ин, барвақттар аз ин ворид шуда будед ба дунёи мусиқӣ, шурӯъ кардед аз 6 мақом. Ин кай буд ва шумо чанд сол доштед? ман бори аввал соли 2000 буд бо воситаи озмун дар студияи бачагонаи 6 мақом хонунӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил карда буданд. Дар он ҷо қабул гардидам. Чанд сола будед? 11-12 сола, хеле хурд будам. хеле барои наврасон ин суруди классикӣ хеле душвор аст. мо дар он ҷо ҳаракат карда бо воситаи устодон дар он ҷо ин ҳунарро аз худ карда будем. агар ҳаминҷо тамбур мебуд, ҳатман хоҳиш мекардем ки як таронаи 6 мақом бихисароед, аммо афсуски тамбур нест. навохтани асбобҳои мусиқии тоҷикиро медонед? Масалан, метавонед масалан тамбурро? бале, аз зарби доира менавозам. дар он ҷо мо ҳама иноро омӯхтем. доира ва танбур ва асбобҳои торӣ менавозам. пас аз он ҷо дар консерваторияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудам ва муддате дар он ҷо таҳсил кардам. То кунун 6 мақом гӯш мекунед? бале, гӯш мекунам ва муддати зиёде шудааст ки нахондам. аз ёдат нарафтааст сароидани 6 не, мақом? чизе ки дар наврасӣ меомӯзӣ, он чизҳо аз ёдат ҳеҷ гоҳ намебарад. бале. ва то ҷое ки мо иттилоъ дорем, имсол дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман низ иштирок кардед? дар ноявӣ иштирок кардам ва сазовори ҷои дуюм гаштам. роҳхат ба шаҳрӣ гузаштам ва ҳаракат мекунам ки инашро ҳам гузарам ва дар ҷумҳуриявӣ иштирок кунам. оҳангҳои киҳоро пешниҳод кардед? дар он ҷо ман ба асбоби нафасӣ дудук навозиш кардам. оҳанги армянӣ буд. хеле хуб. Абдулло, мо инҷо боз як асбоби мусиқии дигарро мебинем. ин чӣ асбоби мусиқӣ аст? чӣ ном дорад? инам асбоби қавқозиё мебошад ва ин овози хело баланд дорад. ҳарду ин асбоб дар онҳо бисёр машҳур мебошад. ин тавр бошад, биёед мо мехоҳем маҳорати шуморо дар ин асбоб бифаҳмем ва бидонем. ин асбоб номаш зурна. инам аз чӯб тайёр мешавад. онҳо дар ҷойҳои ғамангезшон ин асбобро истифода мебаранд, дудукро. аслан оҳангҳои лирикӣ, романтикӣ, бале, оромбахш. оромро ва мусиқиҳои хело камтар ҷазмиро, характери тантанавӣ доранд. бале. дар аз ин чиз истифода мебаранд. биёед ин тавр бошад, як оҳанги дигар иҷро кунем. марамат.
тамошобинони азиз, шумо барномаи хотираҳоро дида истодаед ва имрӯзи барномаи мо аз барномаҳои қаблӣ якаме фарқ дорад. Яъне мо имрӯз роҳ бардем ба оҳангҳое ки дар кишварҳои Қавқоз, дар кишварҳои Аврупо маъруфтар ҳастанд ва мо он оҳангҳоро бо ҳамроҳии як нафар ҷавони соҳиби истеъдоди кишварамон навохта истодаем. Абдулло Ибодов аст меҳмони барномаи мо ва бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ва иҷроиши ин асбоби мусиқӣ аз дудук якаме мушкилтар аст. ва гуфтед ки садояш ҳарду мушкили худро дорад. Садояш воқеан ҳам баланд будааст. Баланд асту хело бегона аст ҳарду садоҳо. Барои манам каме мушкила мекунад барои навозиш. умид ин қадар ки мушкил аст, алоқамандии шумо аз куҷо пайдо шуд? Чаро интихоб кардед асбоби мусиқии нафасиро? Ман рости гап ин асбоби нафасиро бори аввал дар филми бисёрсерагии Юсуф ки буд, машҳур буд, дар он ҷо хело садои ин асбоб шунида мешуд ва ман намедонистам ки чӣ асбоб бошад ин. Ва садои инро ман аз пеш дар кишвари Русия дидам ки онҳо арманиҳо иҷро мекарданд. Бори аввал гирифтам, надонистам чӣ асбоб аст. Ба муддати замон кам кай ки вақт ёфтам, ин асбобро гирифта навохтам. ва барои мо гуфтанд ки шумо аслан мусиқиҳои тоҷикиву Арманистонро каме омӯзиш медиҳед, микс мекунед ба қавле ва пешниҳод мекунед. Дуруст аст? Бале. Мушкил нест барои шумо? Аслан оҳангҳои яъни Қавқоз ба кишвари худамон хело наздик шунавоӣ дорад. Наздик дорад. Ва аз ин сабаб мушкиле надорад. махсусан ҳамон мусиқиҳое ки дар он зарб зиёдтар истифода мешавад ё асбобҳои нафасӣ зиёд истифода мешавад, як каме монандӣ дорад. Абдулло, ташаккур мегӯем барои шумо ки имрӯз омадед дар барнома ва наҳаросидед аз иҷроиши зинда, зеро воқеан ҳам мушкил аст ба таври зинда навохтани як оҳанг, як мусиқӣ, зеро ки мо аз таҷрибаҳои корӣ медонем ки ҳамин ҷо дар ҳамин минбар навозандагони касбӣ меоянд ва дар иҷрои як оҳанг мешавад ки якчанд иштибоҳҳоа низ рух медиҳанд ва мешавад ки як оҳангро хеле зиёд тамрин мекунанд. ҳатто таҷрибаҳое ҳаст ки сар як оҳанги ҳамагӣ 3 дақиқа аст, 1 сол навозандагон тамрин мекунанд. хеле ҳарос доранд ки он мусиқӣ коста нашавад, он оҳанг коста нашавад. зеро дунёи мусиқӣ худ ҳамин аст, хеле мушкил аст. ворид шудан ба он мушкил аст, эҳсос кардани он мушкил аст. барои мо шунавандагон хеле роҳат аст ки гӯш бикунем ва интихоб мекунем ки кадом мусиқиро гӯш бикунем, кадом таронаро гӯш бикунем, кадомашро не. аммо навозанда як масъулияти дигар дорад. барои шумо ташаккур аз ҷуръататон, аз наҳаросиданатон. воқеан ҳам шумо қобилияти эҳсос кардан, дарк кардани мусиқиро доред ва шумо қабл аз сабти барнома гуфтед ки нотаҳои мусиқиро медонед, аммо дар ин асбобҳои мусиқӣ не. аммо бубинед ки чӣ гуна хуб эҳсос мекунед мусиқиро, дарк мекунед ва расонида метавонед. барои шумо мо дар фаъолияти минбаъдаатон муваффақият мехоҳем. дар озмуни дар пеш истода ки шумо ба марҳилаи шаҳриро хат гирифтед, муваффақият барор ва боварӣ дорем ки шумо баъд аз ин озмун роҳ меёбед ба ансамблҳо, ба майдонҳои бузург. зеро воқеан ҳам ҳамин озмун тавонистааст ки чеҳраҳои навро ба мисли шумо ки маҳорати хуб доранд пешниҳод мекунад, ба саҳна роҳбарӣ мекунад ва аз он ҷо онҳо роҳашонро пайдо мекунанд. ташаккур ва дар интиҳои барнома биёед як навозиши дигарро иҷро кунед ва бо ҳамин мо бо тамошобинон хайру хуш кунем. чӣ оҳанг пешниҳод мекунед? оҳанги шарқиро мехоҳам, хело ба ин монандӣ мекунад. мехоҳам як оҳанги аз кишвари шарқӣ ба ин иҷро кунам. бошад, мо гӯш мекунем бо камоли марамат.
тамошобинони азиз, барномаи хотираҳо буд, манзури шумо ва ман будам ҳамроҳи шумо Зарина Раҳимӣ. То барномаҳои баъдӣ, зиндагӣ ба коматон хайр.